ҳамада салом алейкум бардора, хуш омадем ба канали SM Шарипов ва бо шумо ҳастам муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Ва имрӯза видео аз рубрикаи хабарӣ, яъне ки SM News. имрӯз гап мезанем дар бораи суиқасд ба Доналд Трамп ки хостанд ӯро бикшанд. ба худо мерам хидмат шумо гум. Тамошо мекунем ки шахсе ки хост ӯро ба қатл барасона ки буд ва моментҳои дастгир карданша, ҳамчунин кадрҳоеро ки чӣ гуна ӯ дар болои криша пинҳон мешид барои ин кора анҷом додан ва ҳамчун видео обрашениша пеш аз ин кора кардан. Ва гап мезанем дар бораи дигар тирпарониҳое ки дар Питер рух дода, ки аллакай дар интернет паҳн шидагиай, ки лангулиам дар каналашон мондаи ки о барчаҳо миёнотон набандем, проблема боз ҳашт гуфта. Кай дар ин бора баъдтар гап мезанем пурашта ва ҳамчунин гап мезанем дар бораи ҳамун кӯдаке ки киштагӣ дарёфт кардагӣ будам, боз партофтиам бародаро, боз як кӯдаки дигара, ин дафъа бошад духтарча ва дигар маълумотое ки мо то имрӯз дастрас кардем дар бораи ҳамаи гап мезанем. Ба Доналд Трамп суиқасд кардан танҳо, лекин кишташ натонистанд. Ин шахс боша номи ин шахсро қариб ҳама медонад. Андрей Чикатило. одаморо киштагиай ва хеле ҳам бераҳмона. 53 куштор. бераҳмӣ ва золимӣ нисбати шахсони қурбоншуда. одамхӯр ва таҷовузгар. шумо метавонед ки видеои пурраи ин бародара дар телеграм канали Салом Тиҷи тамошо кунед, ки ссилкаш дар болои видео ба подсказка. Ихе боша агар видео ба фикрам тарафай. Короче, ёй тараф ба подсказка ва дар якум комментария закрепи чидагиай. Телеграм каналаш бародаро сумакиай 200 рубл дар як моҳ ва видео бе реклама бо сифати баланд тамошо мекунед. Агар ки подписчикош ба 5000 расид, 4 нафара ба ҳаҷ рӯй мекунанд. Якум оғоз мекунем аз суиқасд ба Доналд Трамп. Чӣ ки мебарем бародаро зинда ва дастша баровардаги ҳамхае ки мақсад савол дар ҷае ки кӣ метавона ки марги Доналд Трампа бихоҳа ва Доналд Трамп дар кадом намуди позитсия. Доналд Трамп ин шахсе ҳастае ки мақсад тарафдори Путинай, политикаи Путина дастгирӣ мекуна, рафторшонам якхела ва бисёр корҳошонам монандӣ дора. Мисол мегирем, ҳамчунин шум мебина мигрантора ва дар вақте ки ҳамин кор рух мета, маст дар бораи мигратсиони корҳо гап зада иста буд. бародаро касе ки мехоҳад сарҳад бигзара ва мошини майда ба самолёт парк надора ва ҳамчунин билетҳои ҳавопаймо метавонем ба даст биёрем аз ширкати парвоз авиапариди. Мишас билет озимо шуприган. дар ҳол баъди ин ҳодиса рух додан ФБР ягон хел маълумот намерасонад ба рӯзноманигоро ва баъдан пайдо мешавад кадрҳое ки дар назди гӯши Доналд Трамп мегзарад ки камтарак агар хато намешид Доналд Трамп уже мемурд ва аз ҳама муҳимаш оне ҳастае ки аввал тамошо мекунем видеообрашени шахсеро ки дар ҳамин кор гунаҳгор дониста мешавад, ки баъдан мо дигар кадрҳоерам ки ӯра дарёфт кардагиан намоиш метиҳем ва кадрҳои прихуну киштанша бародаро ма дар телеграм канал мемонам. Если что, телеграм канал охири видео дар кружок мебурояд ва дар поёни комментариям ҳастай ва дар подсказкаи болои видео ҳам мебурояд. В общем, дар инҷа мо мебинем, яъне ки тамошо мекунем. ин одам чӣ мегӯяд? Ман республиканцора бад мебинам. My name is Thomas Matthew Crooks. I hate Republicans. I hate Trump. And guess what? You got the wrong guy. фаромӯш намекунем ширкати шифофарморо ки метавонед шумо массаж, фитобочка, ҳиҷома бепул кунед ва ҳамчунин ба даст биёред дороҳои гиёҳӣ барои лоғар шудан, фарбешидан, простатит, асаб, касалиҳои мардонаву занона ва дигар. Шифофармо менависанд ки ин одам шахси 20 сола Томас Мэтью Курс ҳаст ки бо маълумотҳои Нью-Йорк Пост парондагиай ба Доналд Трамп. ФБР чиқдре ки дар аввал гуфтем, дар ҳолатҳои ин ҳодиса рух додан пеш аз пайдо шудани ин наворҳо ягон хел маълумот додагӣ набуд.
ва чӣ хеле ки мебинем ҳамин одаме ки баромадагӣ ба дариҷа гап задагӣ буд ва шахсеро ки дастгир кардагиян дита суратай ва ин суратҳо ҳардуш монандани ин ба якдигариш. Ин кадр боша бародаро лаҳзаҳои ҳамун дастгир кардани ин шахс ҳастай. Ма худтараш дар телеграм мемонам бародаро ки бо ютуб мақсад мешава ҳолате ки маҳкам мекуна баъд ай видеоша мемонем. Навишташ дегае ки ин шахсе ки ба Доналд Трамп пардондагиай Томас Мэтьюи 20 сола аз Пенсилвания ҳаст. Ин одам меборад ба болои як биное ки дар масоҳати 120 метр аз ҳамун саҳнае ки Доналд Трамп баромад кард қарор дошт ва муҳимаш дар ин он астае ки як чанд нафар одам ба политсия ва аъзоҳои шахсое ки Доналд Трампа нигоҳбинӣ мекарданд хабар медиҳад ва ҳамчунин ба политсия ки як шахса мушоҳида карданд ки ба болои бино мебаромад, лекин ба гуфтаи ӯ ҳеҷ кас аҳамият намедиҳад. Албатта ки ин шахс ҳамун шахсе буд ки ба Доналд Трамп мепаронад ва ҳамчунин дар ин вақт Илон Маск ҳам менависад дар сайти худаш ки дар давоми 8 моҳи охир ҳаракат карданд ки ӯрам бикшанд шахсои яроғдор ки ӯро дастгир карданд дар тақрибан 20 минута роҳ аз штаб-квартираи Тесла дар Техас. Ҳоло бошад Доналд Трамп аз меморхона аллакай баромадагиай ва баъди ин кор равона мешава ба Нью-Ҷерси. Ва дар ин кадр дида мешава ки аллакай худаш аз самолёт мефарояд. бе ёрдами ягон кас, яъне ки ҳолаташ хубай. Албатта ки ман Доналд Трампа дастгирӣ намекунам ба хотири оне ки муҳоҷирро нағз намебинам ва чӣ хеле ки мо медонем мо муҳоҷирем, гарчанде ки дар Амрико ҳам набошем агар. Ва ҳар як шахсе ки муҳоҷирро шу мебинам мо ӯро нағз намебинем. Бо диққат бошем, гӯш кунед, лайку, подписатсия. Да, конечно. Подписатсия камера. Ва акнун гап мезанем дар бораи кадрҳое ки ин кадрҳоро шумо метавонед дар Telegram канал тамошо кунед. Мо як қисмошам монда дар борашон гап мезанем. Яъне ки дар интернет ду видеоро паҳн мекунанд ки тирпаронӣ гузаштаи байни ду гурӯҳ Момаи Лангулӣ дар сайташ мепартояд ва менависонад ки мардуми тоҷик тасматона сахт банден бо проблема. Муҳимаш дар инҷа онай, дар лаҳзае ки ин одами кадрро мепартояд маълум нест, ягон кас намедонад, ҳатто полиси Россия намедонад ки кияй ин корро кардагӣ. Лекин ин одаме ки хоини халқу миллати тоҷикай, шумбине ки дар ҳама ҷо нигоҳ мекунад ки як проблема не як проблема броя баъдан бигӯ ки о ана тоҷику бо ам хеле ва дар ҳамҷа менависад причём дар инҷа мардуми тоҷик ту мегӯ. Ҳоло маълум нест ки ваё киян. Ин кадро то ҳол то ҳамин замоне ки ман ҳамин видеоро сёмка кардастам то ҳамин чена маълум нест ки ин одамо киян. Танҳо дар як ами қадар ма гуфтам дар як ҷомаа як источник ёфтам ки дар ҳамҷа гуфта мешавад ки ба назар мераса ино дута группировкае ҳастанд ки ягон муноқиша байнашон сар задагиа ва тарафи якдигариш тирпаронӣ мекунанд ва мошинҳое ки дар атрофи ӯ қарор дорад мошинҳои ӯ нест просто парковкае ҳастае ки дар оҷо ӯ қарор доштанд ва дар пушти мошино пинҳон шуда ба тарафи якдигариш тир холӣ мекунанд ки дар натиҷа сокинони ин ҳодисаро дида ба полис занг мезананд ва ҳатто полис ҳам ӯро дастгир карда наметавонанд. То ҳоло ориентировка додагианд барои дастгир кардани ин шахсҳо тавассути камераҳое ки аллакай ӯ дар ин наворҳо ғалтидагиянд. Киян, барои чӣ кардагиянд, чӣ кор кардагиянд, шахсиятчон, миллатчон ягон чиз дар ин бора маълум нест. Хеди кадрро агар бихоҳем тамошо кунем бидонед дар Telegram канали ма ҳаст. ва акнун гап мезанем дар бораи ҳамун кӯдаке ки дар видеои якумо нишон дода будем ва дар ин ҷабо дигар суратша аями партофтагиянд ки дар ӯ кадри пешина пош дида намешид ва дар ин ҷа ман метавонам тамошо кунам. Шумо дар Telegram мебинед, ман дар ин ҷа наметавонам мондан. Яъне ки як пой гудак пок замхе титпитай дасташ як поя дасташ як пои дигаршам ба қиртақшам агар ки и действительно одам кардагӣ бошад хеле ҳам бераҳмона ба мисли киноҳои ужасӣ, лекин маълумот камай. ҳамин видеоро ман мемонам, яъне ки фаҳмидасе ман дар бораи чӣ ман сурата нишон дода наметавонам. Агар ягон одаме бошад ки действительно бидона ҳаминҷа чӣ гапай чӣ кор шудистай нест маълумоти официал дар ягон ҷо. Мумкине ки дар ягон ҳайвон ҳуҷум кардагӣ бошад. Намедонам агар ҳайвонам ҳуҷум кардагӣ бошад бояд гӯшта бикананд, не ки дар пои ё гӯштам хе рах кардагиай ва баъзе одамон мегӯянд ки одамои гурдафурӯшон дили гурдаҳошона мегиранд дигарша. Бардоро бадани ин одам чок кардагӣ нест, фақат дасту пош ранитай аз як тараф ва безебиш дар ин ҷа он астае ки боз як сурати дигар партофтанд ки як духтарчаи дигарай азида майда инам ба ҳамин хел ҳолат қарор дорад. Маълум нест бародаро ки ин видеоҳо аз куҷо, ин суратҳо аз куҷоа, ино киян, чӣ маълумотай.
танҳо дар вақти кофтушури ма рӯй карданам хел як кадри дигаре ки дар инҷа ҳамин сурат мондагиаю ва як занак гап зада истае. Биёем гӯш мекунем ки занак чӣ мегӯяд ва албатта ки ма ин ҳодисара гуфтаҳои ин занака ба ин чизо рабт дода наметавонам, фақат ин занак огоҳӣ карда истае. Лекин мо дар алоқа дар кора ки гуфтаҳои ин мувофиқи ҳамин чизаён ки ягон шоҳидое ки дар бораи ҳамин ё ки ягон шахсое ки нисбати ҳамин кӯдакҳоро реалне дидагиян. Вабше ҳамин суратҳоро ки гирифтагия ҳамун шахс дар кора ҳамун одам пайдо шава, маълум мешавад ки ин чӣ гапае. Ҳамин суратҳоро ки гирифта? Илтимос дар алоқа биро телеграм канали ма дар описанияи видео. Гӯш мекунем суханои занака. хоҳарҷон кӯдакотона эҳтиёт кунед. ҳақиқатанам рост будай ҳами гап. ҳозир дар қишлоқи мо ина ду бачара куштанд, даминаи дала партофтанд. илтимос аз шумо эҳтиёт кунед кӯдакотона, илтимос. ҳозир ина ҷиноза рафтан ҳамсоёи мо ҳамаш куштан ҳам хел дар миёнбайни дала партофтанд. Паҷуно аз ин созен хубатон мебахшен пешакира партофтуна паҷуно ҳами чизора группаотуна бартон илтимос кӯдакотуна берун намонен. бовар кунед пеш парирӯз пеш хонаи мо ята мошини караван сафеди калонай курпачо вай мефурӯшем випроси мефурӯшем. кӯдакои ман лави ҷуда буд қайсингил буромада ки курпача нехарин хали гуфта ба қайсин гуфта хона да ҳеҷ кунеса кӯдакои дирнга мошина ҳаракат бирафта мега. анаку ӯ рӯз бо хони айри тарафи уснӯ болотар буромадиян бо ҳамин мошин дастша дуруға мардак бинпеч кардаге гӯё ки шикастаги ҳамхали 4 курпачаи 10 сомон да мефурӯшум гуфта кӯдакоро фиреб карда вай карда иста буда ки янгаш мебуроя ҳамин ҳамсоямона янгаш мебуроя мега чӣ гапай гуфта вай мекуна ба мега ташна шудам абети гармида гашт. эҳтиёт кунед кӯдакотон илтимос апо намонед ҷияннутуна ки якадом ки аста хабардор кунене ози баршуда бовар кунед якта дутане чандта каравани номери узбекӣ нависте узбекистон гуфта вай каса якта дутане тоҷикӣ гап мезананд тоҷикӣ пеш хона омадаистиан биби мекунанд ҳавои ҷӯши гармида мегарданд што бечаҳо хобанд бачаҳо ҷури ҷувор медуранд уҷада обозӣ мекунанд. барои инмиқа бачаҳотуна эҳтиёт кунед апо хоҳаро кадом ки аста илтимос ҳамин кӯдако ҳайфе ҳамин кӯдако ин ҳамин дина ду та кӯдака киштани дар дарини саҳро дари дала партофтан бирафтан. эҳтиёт кунед кӯдакотуна. салому алайкум духтарако. и дар тоҷикистон инами хелиҳо мошиное ки меоянд меган пасуда мефурӯшем курпача мефурӯшем меган ку анаму мошино меомадиян гулакора имхе мебурдиян аз сурати гула кароӣ кардем диде мебурдиян гурдоошуна мегирифтиян ҳамаи группаода меган партоем бинан одамо бинан кӯдакошуна намонанд мақсад беримброё ки монда хичон атия хичона то қароӣ накунанда карочи кӯдакора нем хеле гуфтестаями набо ба тоҷикӣ ҳам галасоира гӯш кун ба тоҷикӣ ҳам меган тарафҳои регар даштаga 4 тара дамусо ҳамхалӣ кардан дина 2 тара ҳамхалӣ кардан партофтан ҳама ҷода гаштеста ҳама ҷода ин мардако мебуран россия меран занако айкорои хона монда беша кӯдакошун гапа намегиран мебуран канал овозӣ ҳар ҷо мераван барои ҳамин эҳтиёт кунанд. евро дӯстотуна партоен чиқай метавонин савоб мегиран ҳаромо ку органи кӯдакора гирифта партофтесиян ӯ маякаша боло накардагиян агани дилош нест қайқафо гурдара гирифтиян. дар ҳамин чиз ман саволи нормални саволи адекватни дорам яъне ки як кас да як кас як чироӣ кардан як ҷо панк кардан ман ҳамира биги панкӣ ина хе коршида ин хе чиз намешава яъне ки маълумот пурра дар кора киян ному фамилияшон дар куҷо шидагия дар кадом минтақа шидагия падар модари кӯдак кия соҳибои шахсое ки сурата гирифтагиян вайҳо киян агар ки чунин кор боша дар куҷо шидагия ва чӣ ба ки то ин қадар вақта офитсиална дар бораи дар ягон ҷо ягон гап нест дар ягон ма дар назар дорам ки агар дар тоҷикистон шидагӣ боша дар расонаҳои офитсиални яъне ки первоисточник дар кора барои фаҳмидан ки инҷа чӣ кор шидагия первоисточник яъне ки якум аз куҷо яъне ки вақте ки бародаро шумо дар як сурата роӣ мекунам шумо пурсен ки кӣ роӣ кард ва ӯ одами дигаам агар надонад бига ки да ман роӣ кардагиян ӯро ҳам бигӯен ки дигариша пурса ки да ӯ кӣ роӣ кард
ва дигариша то охира биравен ки охир одаме ки роӣ мекуна якум одаме ки роӣ кардагиай вай аз куҷо ёфтагиай ва вай маълумота бирасона. яъне ки безебии чунин корҳо дар он ай ки ё одаме аз сурата роӣ мекуна меяй ки ба дигаро бирасоне эҳтиёт кунед ҳамин хе кор шидай ва ин одам намепурса у одама ки чӣ кор да куҷо и кияй ному фамилияш чиай чӣ хелай иш мегирад да дигариш роӣ мекуна ҳамхели сатта даст мешава ва охиронгина одам намо шумо мебинем намедонем ки кияй чияй ному фамилияш чияй. ҳар як одаме ки дар шумо як чиза роӣ мекуна пеш аз оне ки нигоҳ кардан гуфта дар як каси дигар роӣ кардан маълумоти ҳамуро аввал ҷамъ кунен чияй. ина то айни замон то ҳамин рӯза мада одамо роӣ мекунанд то ҳамин қадар ина мегӯям ки ягон маълумоти пурратар роӣ ки роӣ мекунанд ина хеле бо ҳамун сурата ки бо ҳамҷа голосо мондагие ки гуфтаисиян эҳтиёт кунем ва дигараш номаълумоти пурра не ин маълумоти пурра нест. яъне ки 2 минут галасавои роӣ кардан гап зидан ин маълумоти пурра нест. маълумоти пурра яъне ки чӣ бо мегӯм сеюм бор такрор мешавад кияй ин одамо ному фамилияшон кияй падару модаршон кияй дар кадом минтақаи кор рух додагияй нисбати кор чӣ чора дидагиянд инҳо дар корай ихе просто буромада ҳавои ина як одама фалон кардан ана ихел накунен ана ухел накунен ана кӯдакотна намонен тамом ҳамада хайр ман ҳатто намехоҳам ки дар ҳамин хел масъалаҳое ки масъад далнишиш пур неста ҳатто бихезам видео кунам не ки майра барои чӣ гуфтаистам ки ман мехоҳам ҳамира далша ҷамъ кунем маълумот пурра ҷамъ кунем кани маълумоти пурра дар корай. видео ман мебурояд падилиса кунем бардор лайк монен дастгирӣ кунем шитобе ки бираса да ҳама то да ҳамун одаме ки ҳамин корро медона реалнистча ҳамун одам илтимос ма далоқати биро лайк подписка ва комментария фаромӯш накунем бардор ва ҳамчунин хотиррасон мекунам ки шахсое ки подписчикои доимии канала яъне ки подписатсия кардагиянд лайк мемонанд комментария менависонанд мо ҳар ҳафта 5000 рубла байни 3 нафар чунин шахс тақсим мекунем рандомна интихоб мекунем дар телеграм канал ин кор мегзара рӯзҳои душанбе яъне ки пага мо и ҳафтаинаро аллакай 3 нафар дига ҷидо мекунем ҳафтаи гузаштагиро ҷидо кардем тамоми ино тавассути прямой эфир мегзара дар телеграм каналай будуроин тамошо кунен. дар болои экран ссилкаҳои YouTube канал, Telegram канал ва индита видеоҳои пешинаи канал тамошо кардана фаромӯш накунен. хитона нигоҳ кунен, кӯдаконро нигоҳ кунен. ҳамада хайр то видеоҳои оянда. سیب میخورم بیا اینو بخور تری بخوریش